рафтестай духтарако дар анами курткои фасони турецки бисёриҳо интизор будани якчара. Нигоҳ кунен. И 1000 сомон остин доруш. 1000 сомон остин доруш шидагиай 850 сомон. Ина хеле бе остинакош турецки тозаян. И моделои новинкаи ҳами солашай. Марамат бе ҳад хушру каседа дар кораи размеро ҳаст бинависен бош мода мефаҳмонанд. Бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвозаи духтароиҷа 108 магазин яди магазинои шишаги иҷара фақат манавор мегирим медонанд. Ана ба духтаро инаи халато навомадай беҳад фасона размерошон балшмеркай бисёриҳо размерои калон мепурсанд. Марамад апои хушрум ина овардагиан дар магазини 108 инамхе халатои фасони турки 1000 сомона турецки тозаяй. Марамад нависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. Ҳич намешава материалаш ғавсаки хушрувай. Иққаи куртои фасонаи духтарако нигоҳ кунен аз бренди Ламираж куртои новинка омадай дар магазини 108 1000 сомон бори новинка беҳад хушрӯй на духтарако касе интизор буден новинка иҷа бо кори дастӣ рафтагиай пешакошон биёен ҳатман бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 108 магазин яди магазинои шишагӣ иҷа да дига цветошам аст този ворид мегардем аз дохил ма шумо нишон метем ҳамаи бори нав. Марамат нигоҳ кунед чихо хушрӯй 1000 сомон остинакошона бинен хичона бинен духтаро чихо фасонакай мана иҷада ду дизайна я нишон текҷон ина нигоҳ кунед гохилаш на остинакшда гул дора ҳа пешакаш остинаш гул дора ана и моделиш боша дига хелай аҳамиятинда и дига хелай мана иниш боша дигар хелай фасонуш хулас расветкои беҳад хушрӯвардагиан баъд материалои ино ҳичи намешам туркиёра якта мегири чанд сол мепӯши ҳам ай мода намераван иё ҳам материалаш ҳичи намеша ина занҳои азиз ҳамаи размеро ҳаста мана чӣ размере дар корайтона пайдо карда метавонен рақамашон аст дар экран бинависеншона доставка ҳамаи ҷо доранд чӣ дохили Тоҷикистон ва чӣ дар шаҳри Русия. Духтаракои хушрӯ регалои оригинал мепурсед ина бренди Ламираж овардагай ино турецкиан Ламиража чӣ хеле медонен бренди Туркияй нигоҳ кунен чихо хушрӯ 1500 сомон шидагай 1600 1700 кам набуд ҳозир 1500 сомон шидагай. Марамат тоза бархтои якм сорт Дубай нест Туркияй туркира медонен ки қиматтарай нисбат ба Дубая барои сифатошон беҳтаринай нигоҳ кунен чихо хушрӯан 1500 сомон ҳозир аз дохил машмода бо нишон метиям ина ҳамаи расветкош аст ана иҷада боша куртои Дубай ҳаст бинен чихо хушрӯ акция рафтеста инора боша 1300 сомон кардагиан манам қадараш мондагиай духтаро марамат метавонен биёен бо айпеш бинен бозори Корвонай тарафи Тилобозор тарафи пажарка дуюм дарвоза 108 магазин яди магазинои шишагӣ диден чихо хушрӯ ина Дубая 1300 сомонӣ кардагиан биёен бигирен духтаро ана инчунин иҷада акция рафтеста да шарфоро чанди каден ҳамаш Дубая 150 сомонӣ ина кадомеша мегирен 150 сомонӣ инчунин муск доранд дезодорант баъд лосьон хулас намино ҳамаш бори Дубай муско оригинало ина кабуча бисёр мепурсанд 50 сомон шуда ҳои 50 сомон шудагиай дезодорантутон чи дезодоранта оригинала чили ина ё чили сомон хулас ина ина 100 сомон лосьон хулас биёен ба нами бозори Корвон духтаро омада наметонед нависен хичон шумода дар равакак доставкатона равон мекунанд доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон доранд ҳам берун аз он яъне дар Русия ҳамаи шаҳрушда доставка ҳаст.